مخلصان عزیز با یک فرسکی بالا هردی دستا رو پیش باز بگیره. مخلصان عزیز از شما احتراماً خواهش میکنیم از جایهای خود برخیزید، زیرا این حال سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا خواهد بود. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, хушомадед ба тамошои яке аз ҷолибтарин бозиҳо дар футзали кишварамон дар мавсими 2025. албатта мавсими мазкур ба хотимаи худ ҳам наздик шуда истодааст ва имрӯз мову шуморо набарди якуми даври нимниҳоӣ бо иштироки ду дастаи хушноми футзали кишвар Истиқлоли Душанбе ва Сорокомпанияи Душанбе интизор аст дастаҳое ки ду соли охир қаҳрамони Тоҷикистон буданд ва шуруъ аз имрӯз рақобати онҳо ба баҳри ба даст овардани рохат ба финал шурӯъ мешавад. Силсилаи бозиҳои нимниҳоӣ то ду пирӯзии як даста бояд идома ёбад ва хоҳем дид ки натиҷаи ниҳоӣ чӣ гуна мешавад. Албатта бо боварӣ метавон гуфт ки ғайр аз ин рақобат боз мову шуморо як дидори дигар бо иштироки Истиқлолу Сорокомпания интизор аст. Хуб, албатта мавсим барои ҳар даста чандон хуб ва ҳамвор сурат нагирифт. Бояд эътироф намоем ки дар баробари ин ду бошгоҳ ҳамчунин дастаи дигар ки ба рақобатҳо дар Суперлигаи футзали кишварамон баргашт, тими Сипар аз шаҳри Хуҷанд хело ҳунарнамои олӣ нишон дод ва дар марҳилаи умумии рақобатҳо онҳо бо ишколи зинаи якум ба плей-офф баромаданд. Ҳамчунин Истиқлол ҳам зинаи дуюмро ба даст оварду соҳиби рохати мустақим ба нимниҳоӣ шуд. дар баробари онҳо дастаи Сорокомпания ки сеюм шуд баҳри баромадан ба рақобатҳои даври
нимниҳоӣ онҳо дар бозиҳои гузаришӣ иштирок карданд ва дар ду бозӣ тавонистанд клуби марказии варзиши артишро дучори шикаст кунанд. Ба ин тартиб акнун соро компания дар нимниҳоӣ бо Истиқлол нерӯ месанҷад. Дар ҷуфти дигар ҳамон тавре маълум аст дар рақобатҳои даври нимниҳоӣ мо шоҳиди дидори дастаҳои тими албатта Сипар аз шаҳри Хуҷанд ва ғолиби ҷуфти Амонатбонку Сомон мешавем, зеро аз ду бозӣ ҳоло ғолиб муайян нашудааст. ҳисоби умумӣ баробар аст 1-1 ва дар набарди сеюм ки имшаб расо соати 20 бо вақти душанбе дар толори маҷмӯи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон набарди Амонатбонку Сомон сурат мегирад. Ғолиб муайян мешавад ва мо тими дигари иштироккунандаи даври нимниҳоиро муайян хоҳем кард. дӯстони гиромӣ, то оғози рақобати имрӯза бошад чандон вақти зиёд боқӣ намондааст. мо интизори садои хуштаки довари бозии имрӯза ҳастем ва ҳоло албатта баъд аз баланд шудани садои хуштаки довар Сафаралӣ Маҳмадизода дар бораи ҳайъатҳои ҳар ду даста ба пуррагӣ ҳарф мезанем. дар канор ба Сафаралӣ Маҳмадизода Наврӯзҷони Сулаймон кӯмак мекунад. довари эҳтиётӣ Абубакр Маҳмадов аст ва ба асистони асанҷ Сайёра Саидова дар бозӣ кор мекунанд. комиссари бозӣ Усмон Бурҳонов ва нозири доварон Холмурод Зардов ҳастанд. инак иҷозат дода шуд ва тӯбро бозигарони дастаи Истиқлол ба бозӣ дароварданд. акнун биёед дар бораи ҳайъатҳои ҳар ду даста ҳарф занем. пеш аз ҳама дар бораи панҷгонаи бозигароне ки дар ҳайати аввалия интихоб карданд мураббиён. аз дастаи Истиқлол шурӯъ мекунем, чунки мизбон маҳз онҳо мебошанд. дар қайди дарвоза рақами 13 Самариддин Шамсов аст. бозигароне ки дар мавқеҳои дигар бозӣ мекунанд: рақами 12 Некрузидиев, рақами 7 Айдарбек Абдуҷалил Улу, рақами 77 Нико Харатишвили ва рақами 6 Раҳмоналӣ Шарипов ҳастанд. сармураббии даста Александр Забирадзе аз кишвари Гурҷистон мебошад ва дар рафти бозӣ боз Абдуқаим Умаров, рақами 8 Комрон Алиев, рақами 10 рақами 5 Насратшоҳ Исмоилов ва рақами 66 Амин Насруллозода ба майдон баромада ба ҳамдастаҳои худ кӯмак хоҳанд расонд. ҳайати дастаи соро компания бошад аз бозигарони зерин иборат ва инҷо мо зарбаро сӯи дарвозаи Самариддин Шамсов дидем. лек тӯб бо расиш ба бозигари Истиқлол аз майдон берун шуд. аз ин рӯ зарбаи кунҷи аст. ҳоло такроран ҳолати қаблиро барои мо нишон дода истодаанд. Нуриддин Ҷабборов рақами 22 дар қайди дарвозаи соро компания. бозигарони мавқеҳои дигар рақами 13 капитани даста Бахтиёр Солиев, рақами 14 Дилшод Саломов, рақами 17 Самандар Изомов, рақами 11 Элан Делон. бозигарони дигаре ки метавонанд дар рафти рақобат ба майдон бароянд инҳо: рақами 2 Ҷамшедҷон Қосимов, рақами 8 Муҳаммад Раҷабов, рақами 92 Ҷордансон Дос Сантос, рақами 4 Рейналдо Рейни, рақами 5 Алишер Ширинбеков, рақами 12 Сунатулло Файзов, рақами 75 Лукас Наказато. сармураббии даста Пайрав Воҳидов. партофти тӯб ва зарбаи бисёр хатарнок буд дар ин ҳолат. дарвозабон тавра мебинед зарбаи задаи Раҳмоналӣ Шариповро баргардонд, аммо каме осеб гирифт Нуриддин Ҷабборов. биёед мо шумо такроран бубинем. Айдарбек Улу Абдуҷалил тӯбро ба бозӣ даровард ва воқеан зарбаи бисёр маҳкаму қавии ҳарифро вақте Нуриддин Ҷабборов бартараф кард, маълум мешавад ки каме осеб гирифтааст. зарбаҳо баробар ҳисобида мешавад то ин лаҳзаҳо 1-1. ва бубинед ки ин чӣ ҳолати мушкил буд барои Нуриддин Ҷабборов. ғайриинтизор тӯб масири ҳаракати худро дигар кард дар лаҳзаи қаблӣ.
вале бо вуҷуди ин тавре мо дидем дарвозабон аз удаи бартараф кардани ҳолат баромад. на он қадар партофти хуб буд дар лаҳзаи қаблӣ, вале имкони ба ҳуҷум гузаштан пайдо нашуд ба бозигарони Сорокампания. ҷои ёдоварист ки бо сабаби корти сурх гирифтан дар бозие ки зидди дастаи амонатбонк буд дар даври 13-ум, дарвозабони тими Истиқлол Лука Харчеладзе дар бозии имрӯза иштирок карда наметавонад. ин албатта мушкили асосии кадрӣ аст барои Истиқлол дар ҳамин бозӣ. توپ در اختیار بازیگران دسته سورокампания боқӣ монд. бахтиёр солиев ба ҳамдастаи дигараш пас медиҳад. инҷо дар идома ҳангоми роҳандозии ҳамлаи худ бозигарони Сорокампания комёб нашуданд. шогирдони Пайра Воҳидов дар бозиҳои охир хело як тақвими зич доштанд. бозиҳои зиёдеро пушти сар кард тими Сорокампания дар як муддати кӯтоҳ. инҷо ҳам рақобати финалии ҷоми Тоҷикистонро зидди дастаи Сипар ба хотир оварда намон мумкин ва ҳам албатта бозиҳое ки дар ин байн зидди дастаи клуби марказии варзиши артиш онҳо доир карданд дар марҳилаи гузаришӣ ба нимниҳоии плей-оффи чемпионати Тоҷикистон. ва ҷои ёдоварист ки дар даври нимниҳоии мусобиқаи ҷоми кишварамон имсол Истиқлол маҳз аз тими Сорокампания дучори бохт шуду натавонист ба финал барояд. ман тамоми солҳои охир набарди ин ду дастаро мо бо боварӣ гуфта метавонем ки як рақобати бисёр пуршиддату ҷолибу диданиам ҳаст. аслан дар солҳои охир албатта дар футзали кишвар се қувваи бузург аст: Истиқлол, Сорокампания ва Сипар. Сипар чанд муддат тавре гуфтем набуд, вале баргашт ва бубинед чӣ баргашти олие буд аз сӯи дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд ки ин мавсим аз сӯи аксари коршиносон даъвогари асосӣ барои пирӯзиҳо дар тамоми мусобиқоти дохилӣ маҳз тими шаҳри Хуҷанд эътироф мешавад. аз як тараф доштани легионерҳои бисёр хуб аз кишвари Бразилия, аз ҷониби дигар беҳтарин бозигарони тими миллии кишварро ҷалб кардани Сипар боиси бар он шудааст ки чунин натиҷаҳо ба даст ояд. вале фикр мекунам Истиқлол Сорокампания ҳам муқобилияти ҷиддӣ нишон хоҳанд дод. аз ҷумла мо дар рафти чемпионат дидем ки барои мисол Истиқлол бо тими Сипар тавонист мусовӣ бозӣ кунад ва Сорокампания ҳам наздик буд барои касби имтиёз аз дастаи Сипар, махсусан дар бозии сафарие ки онҳо моҳи ноябр дар шаҳри Хуҷанд зидди Сипар доштанд. пешсаф буданд баъд аз хотимаи қисми якум 3-2, аммо саранҷом 4-3 дучори шикаст шуданд. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Истиқлол, аммо ҳамла идома намеёбад ва мо тавре мебинем бозигарон тӯбро нигоҳ медоранд. Абдуқаюм Умаров ба Комрон Алиев. Алиев бошад пасро хато дод. инҷо тавре мебинед чаҳоргона иваз шудааст дар ҳайати дастаи Истиқлол. Абдуқаюм Умаров, Комрон Алиев, Насратшоҳ Исмоилов ва Амин Насруллозода ҳоло дар майдон ҳаракат карда истоданд. ва дар ҳайати дастаи Сорокампания ҳам чаҳоргона иваз шуд. мо ба майдон баромадани Муҳаммад Раҷабов, Ҷордансон дос Сантос, Лукас Наказаторо дида истодаем. Муҳаммад Раҷабов зарбаи ӯ инҷо баргардонида шуд ва дар қатори бозигароне ки болотар гуфтем ҳамчунин як легионери дигарро фаромӯш кардем. ин бозигари шумораи 4 Рейналдо Рейни аст ки ҳоло бо тӯб аст ва пас медиҳад ба Наказато.
партофти бисёр зебо буд ба канори рост, аммо дарвозабон Самариддин Шамсов сари вақт дар кард чунин таркиборои бозигарони ҳарифро ва тӯбро аз назди ҷаримагоҳи худ дур кард. ҳоло бори дигар метавонед бубинед партофте ки ба самти Наказато буд. хело хуб ба нақша гирифта буданд бозигарони Сорокампания, аммо амалан иҷро карда натавонистанд. ҷои ёдоварист ки дар бораи мушкилиҳои кадрии Истиқлол чун болотар гуфтем ва набудани дарвозабон Лука Харшиладзе бо сабаби корти сурух доштанаш ишора шуд, аммо дар ҳайати дастаи Сорокампания чанд вақти охир аст яке аз беҳтарин бозигарони ин тим бо сабаби осеб доштанаш дар бозиҳо иштирок накарда истодааст. албатта сухан дар бораи Файзали Сардоров меравад ва ҳоло дақиқан маълум нест ки ӯ кай бармегардад ба майдон. ба оҳистагӣ ба тамринҳо шурӯъ кард Файзали Сардоров, аммо ҳоло маълум мешавад ки тайёр нест барои иштирок дар рақобатҳои расмӣ. Рейналдо Рейни тӯбро нигоҳ медорад. Муҳаммад Раҷабов пас медиҳад ба Наказато. фишори бозигарони Истиқлол бошад идома дорад ва дар ин ҳолат тавре мебинед тӯб ба Комрон Алиев расида ба назди дарвозаи Сорокампания рафт. беқоида вайрон кунид тӯбро гирифтанд бозигарони Истиқлол ва дар ҳул ҳуҷуми онҳо Амин Насруллозода пас медиҳад. Абдуқаюм Умаров ва аз ӯ тӯбро гирифтан. аут ба нафъи дастаи Истиқлол аст. Алиев пас ба Амин Насруллозода. идомаи талошҳои бозигарони Истиқлолро мебинем. хело зебо гузашт Амин Насруллозода, пас ба Комрон Алиев ва таркиборои бисёр зебову диданӣ, аммо дарвоза инҷо рахна намешавад. 1-2 дақиқ ба ҳам пас додану ба мавқеи холӣ баромадани Амин Насруллозода боис бар он шуд ки мо ҳуҷуми хатарнокеро бубинем. акнун ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сорокампания талошҳои зиёди Самандар Изомов натиҷа надод ва зарбаи задаи Бахтиёр Солиев бошад хато меравад. хуб бори дигар метавонед бубинед ан ҳамин ҷо хело зебо ҳуҷум карданд бозигарони Истиқлол, вале ба ҳадаф нарасиданд. Некрузидиев партофти ӯ дар ин ҳолат бенатиҷа аст. Самандар Изомов ва дар ин лаҳзаҳо тавре мо мебинем Айдарбек Улу Абдуҷалил тӯбро аз майдон берун мекунад. зарбаи кунҷӣ ба нафъи дастаи меҳмон. 2-2 аст шумораи зарбаҳои кунҷӣ то ин лаҳза. зуд тӯб ба бозӣ дароварда шуд ва акнун таркиборои бисёр зебои бозигарони Сорокампания, аммо зарбаи охир каме хато рафт. дар рақобати чунин дастаҳое ки аслан бисёр қавӣ ҳастанд, ан ҳамин гуна ҷолибият ва лаҳзаҳои хотирмон ҳам метавонад зуд ба миён ояд, чун касбият баланд аст аз сӯи бозигарони ҳар даста ва метавонанд дар рафти бозӣ ҳунарнамоии бисёр хубу олиеро барои мову шумо пешниҳод кунанд.
ту ба бозӣ дароварда шуд. Самандар Ризомов ва бубинед ки зарбаи ӯ бо расиш ба бозигари Истиқлол аз майдон берун мешавад. ҳаракатҳои инфиродии бисёр ҷолибе буд аз сӯи Самандар. хуб, довар чӣ ишора мекунад? Зарбаи кунҷӣ ва ҳамчунин ба баҳсҳо иҷозат намедиҳад. Сафаралӣ Маҳмадизода тӯб ба бозӣ дароварда шуд, аммо имкони зарбазанӣ барои дастаи Соро компания пайдо намешавад. Дилшод Саломов ба қафо ба дарвозабон пас дода истодааст ӯ. Саломов босам бо тӯб ва инҷо мо идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. Дилшод Саломов, вазъияти хатарнок аст, зарба ва гол! Инак ҳисоб кушода мешавад дӯстони гиромӣ ва мо шумо тавре мебинем дар лаҳзаҳое ки фишор аз сӯи Истиқлол зиёд шуд, онҳо чанд дафъа хело наздик буданд барои тӯбрабоӣ аз бозигарони Соро компания, аммо наметавонанд ва ин ҳуҷум давом меёбаду дар дақиқаи 9-уми бозӣ ба ин тартиб мо шумо шоҳиди голи аввалин дар бозӣ мешавем. Элан Делон ба задани гол даст меёбад. Бори дигар метавонед бубинед Дилшод Саломов чӣ гуна хуб ҳаракат карду ба ӯ кӯмак намуд ва бозигарони Истиқлол аслан натавонистанд пеши роҳи Делонро бигиранд. Инҷо афтидани Раҳмоналӣ Шарипов ҳам аз мадди назар дур намемонад. Коргардон ҳамон ҳолатро ҳам барои мо махсус пешниҳод карда истодааст, вале маълум мешавад ки онҷо аслан қоида вайронкунӣ набуд ва голи задаи бозигарони Соро компанияро ба ҳисоб гирифт сардовари рақобати имрӯза. баҳсу мунозираҳо идома дорад, махсусан Раҳмоналӣ Шарипов вобаста ба ҳолати қаблӣ каме эътирозам кард, аммо акнун ҳамаи ин пушти сар мешавад. ҳисоб 0-1 Соро компания дар ҳисоб ба пеш баромад. идомаи муборизаи бозигарони ҳар дастаро хоҳем дид. инҷо дарҳол фишороварии бозигарони дастаи Соро компания бубинед ба чӣ оварда мерасонад. Бахтиёр Солиев тӯбро гирифт, фурсати зарбазанӣ пайдо шуд, аммо ин гуна зарба не, балки комилан ҳаракатҳои дигарро аз бозигари Соро компания аксарият интизор буданд дар лаҳзаи қаблӣ. то ҳолате ки зарба сӯи дарвозаи Истиқлол дар дақиқаи 9 аз сӯи Элан Делон дида нашуд, мо ягон зарбаи ӯро надида будем. инҷо боз ҳам ба ҳуҷум пайвастшавии бисёр хуб аз сӯи Дилшод Саломов дида мешавад. гузаришҳои бисёр хубе аз канор дорад бозигари мазкур ва инҷо акнун худи ӯ бо паси Самандар Ризомов зарба мезанад, вале каме баландтар. Бахтиёр Солиев, паси ӯ инҷо нагузашт аз Амин Насруллозода, аммо баъдан хатои худро ҷуброн кард. Бахтиёр, ҳаракатҳои Дилшод Саломов, инҷо қоидаи бозӣ вайрон нашудааст мегӯяд довар ва фикр мекунам ба назари довар розӣ шудан ҳам мумкин, чунки Дилшод баъд аз тӯбро аз даст додан андаке ба бозигари ҳариф бархӯрду афтид, вале аллакай тӯб ба ихтиёри бозигарони Истиқлол гузашта буд. баъзан вақт дар футзал ба чунин ҳолатҳо албатта таваҷҷӯҳи ҷиддӣ намедиҳанд доварон ва тоҷӯи дурустам мекунанд, чунки на ҳамаи ин гуна бархӯрдҳо дар футзал ҳамчун қоидавайронкунӣ сабт мешаванд. шумораи қоидавайронкуниам тавре медонед ҳар қадар зиёд шуд, он баъдан метавонад боиси
ба миён омадани ҳолатҳои дигар шавад ва чӣ таркиб борои зебои дигар ҳисоб бошад 0-2. Самандар Ризомов голи дуюмро ба ҳадаф мерасонад. бисёр олӣ буд инҷо ҳуҷуми ташкил кардаи бозигарони Сорокампания. онҳо боз ҳам ҳарифро ба прессинги баланд даъват карданд ва бубинед дар ин ҳолат аз чунин заъфе ки Истиқлол дорад чӣ гуна олӣ истифода мебаранд. болотар ишораҳои сармураббии дастаи Сорокампанияро мову шумо дида будем. ба Наказато ки мегуфт аз боло партофти тӯбро анҷом деҳ ва Наказато айнан ҳамин корро анҷом дод. дар ин лаҳзаҳо тӯб аз болои сари Насратшоҳ Исмоилов гузашт. ҳамчунин бозигари дигари Истиқлол ҳам натавонист ба Самандар Ризомов халал расонад ва зарбаи задаи ӯро дарвозабон Самариддин Шамсов ҳам бартараф кардан натавонист. тайм-аут мегирад сармураббии дастаи Истиқлол баъд аз 2 гол сар додан. албатта ин чиз маълум буд. дар дақиқаҳои 9 ва 10 ба ин тартиб Истиқлол ба дарвозаи худ 2 гол сар дод. ва чизе ки мо болотар гуфтем, набудани дарвозабони асосии тими Истиқлол метавонад каме мушкилӣ эҷод кунад барои ин даста ва воқеан ҳам ҳамин тавр шуда истодааст ки Лука Харшиладзе ки дар бозии якум нест, аз он Сорокампания самаранок истифода бурда истодааст. аз ҷониби дигар дӯстони гиромӣ бояд фаромӯш накунем ки дар баъзе бозиҳо ба Самариддин Шамсов ҳам имконият доданд зиёди мураббиён, аз ҷумла дар ҳамон рақобат зидди дастаи Амонатбонк ки дар даври 14-уми рақобатҳо сурат гирифт. хеле вақти зиёд маз Самариддин Шамсов дар майдон буд ва ин дарвозабони ҷавонам бояд касбият ва ҳунарнамоӣ хуб дошта бошад то ин ки дар ин гуна ҳолатҳо, дар ин гуна шабу рӯз ҳатман ба ҳамдастаҳояш кӯмак кунад. идомаи ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Сорокампания. Наказато ба қафо пас медиҳад. Рейналдо Рейни, Дос Сантос ҳам дар роҳандозии ин ҳамлаҳо фаъолона иштирок дорад, аммо чӣ хатое буд аз сӯи Наказато. вай дар бекулу аз фурсати худ истифода карда натавонист. Дос Сантос талошҳои ӯ ҳам инҷо самаре намедиҳад. ба ҳар ҳол аут ба нафи Сорокампания аст дар ин лаҳзаҳо. ҳатман мо шумо бо пайдо шудани фурсат саҳнаи такрорие ки ҳуҷуми қаблии бозигарони дастаи Истиқлол буд хоҳем дид, аммо ҳоло фурсат нест. ҳоло идомаи бозӣ боз ҳам дар маркази таваҷҷӯҳи мо. зарбаи бисёр қавие буд, аммо Самариддин Шамсов онро баргардонд. фурсат барои дастаи Истиқлол, аммо тавре мо шумо дида истодаем дар ҳолати қаблӣ Нико Харатишвили зарбаашро иҷро карду дарвозабон бартараф намуд. баъд аз он Айдарбек Улу Абдуҷалил ҳам зарба зад аз дур, вале ин зарба натиҷа надод. Муҳаммад Раҷабов бубинед чӣ гуна мегузарад ва ин ҳолатро акнун Самариддин Шамсов бартараф карда истодааст. воқеан ҳам як гузариши ғайриоддӣ ва ғайриинтизор буд аз сӯи Муҳаммад Раҷабов дар ҳолати қаблӣ. боз ду имконияти дигар барои Раҷабов, аммо дар ин ҳолат акнун ӯ комёб нашуд. саҳнаи такрории қаблии ҳолате ки бо иштироки Муҳаммад Раҷабов буд барои мо пешниҳод мешавад ва ин ҳам зарбаи задаи Айдарбек Улу Абдуҷалил. тӯбрабои бозигарони дастаи Истиқлол, имкони идома додани ҳуҷум ҳаст. Некрузидиев, вале пеши роҳи ӯро Наказато гирифт. баъд аз он бархурди бисёр ҷиддӣ ба миён омад. ҳуҷум бошад давом дорад. қоидавайронкуниро баъдан ба эътибор мегирад довар ва ҳоло рафти бозӣ манъ карда мешавад. аз эҳтимол дур нест барои қоидавайронкунӣ бисёр дағале ки дошт Айдарбек Улу Абдуҷалил бо корти зар ҷазо дода мешавад. бале ҳамин тавр ҳам ҳаст. ба Айдарбек Улу
корти зард нишон дод довар. ҳамчунин қоидавайронкунии бозигари дигари Истиқлолро ҳам ба фикрам ба эътибор гирифтанд. бори дигар метавонед бубинед ҳолати тӯбрабӯи Наказаторо ки аслан ӯ бе қоидавайронкунии тӯб гирифт ва баъдан Айдарбек Улу Абдуҷалил чӣ гуна қоидаи бозиро вайрон кард. такроран аз ин ҳолат бубинем, боз ҳам беҳтару хубтар вазъиятро мо шумо метавонем мушоҳида кунем. бевосита ба пои ҳариф омада зарба мезанад Айдарбек Улу Абдуҷалил ва баъдан боз ҳам худи ӯ рафта дар баробари Муҳаммад Раҷабов қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло хоҳем дид ки аз ин вазъияти стандартӣ чӣ гуна истифода мебаранд бозигарони Сорокампания. зарба рост иҷро мешавад, вале тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт. Наказатов ба қафо ба дарвозабон пас истодааст. Нуриддин Ҷабборов пасиу инҷо фурсати навбатӣ ва дар ин ҳолат акнун зарбаи задаи Эланделонро дарвозабон Самариддин Шамсов бартараф кард. бори дигар метавонед бубинед тавассути марказ чӣ гуна аз замин ноки тӯбро равон мекунад ба ҳамдастаи худ. Нуриддин Ҷабборов ва имконияти бисёр хуб барои Делон пайдо шуд. бисёр зебо инҷо тӯбро гузоштанд ба Дилшод Саломов ва Саломов ҳам дар навбати худ зарбаро бисёр хубу олӣ иҷро кард. ҳатман дӯстони гиромӣ дар саҳнаи такрорӣ таваҷҷӯҳ кунед ба пасе ки ба Делон сараввал равон карда шуд ва баъдан чӣ гуна ӯ тӯбро гузошт барои ҳамдастааш ва бо як зарбаи мавоҷи худ зарбае ки ба таври зарурӣ масири ҳаракати тӯб ё траекторияи онро тавре тоб дод Дилшод Саломов ки мо шумо дидем. дигар Самариддин Шамсов ҳам ҳеҷ имконе пайдо накард барои баргардонидан. ба ин тартиб дар дақиқаи 12-ум ҳисоб дӯстони гиромӣ 0-3 шуд. бори дигар метавонед бубинед ҳолатро ан ҳамин лаҳзае ки чӣ гуна тӯбро бисёр зебо гузошт барои ҳамдастааш Эланделон ва аз фурсат бисёр олӣ истифода бурд дар ҳамон лаҳза Дилшод Саломов. фарқ бениҳоят зиёд шуд дар ҳисоб бо бартарии 3 тӯб. ҳамин лаҳзаҳо дастаи Сорокампания дар баробари Истиқлол пешсаф аст. Дилшод Саломов гузариши навбати ӯ инҷо акнун тавре дида мешавад. аут ба нафи дастаи Сорокампания аст. боз як зарбаи дигар аз дур ин ҳолатро дарвозабон Самариддин Шамсов бартараф кард. мавсими нави рақобатҳо дар Суперлигаи футзали кишварро Истиқлол бо роҳбарии мураббии дигар шурӯъ карда буд. Владимир Чурляев аз кишвари Русия, аммо чун натиҷаҳои хуб ба даст наомаданд, ин мураббӣ аз мақомаш барканор карда шуд
ва ба ҷои ӯ мураббие ки қаблан Истиқлолро ба комёбии бузург расонида буд, Александр Забирадзе ба тими Истиқлол баргардонида шуд ва аммо тавре дидем бо омадани мураббии гурҷӣ андаке натиҷаҳо рӯ ба беҳбудиам оварданд, аммо дар маҷмӯъ бигирем ҳоло дар қиёс бо ду мавсими қаблӣ ки Истиқлол хело ҳарифи ҷиддӣ буд барои дастаи Сорокампания дар мавсими кунунӣ, чунин ба назар мерасад ки дар ҳамон сатҳе ки қаблан худи Истиқлол бозӣ мекарду бозиҳои арзандаву олӣ нишон медод, ҳоло бозӣ надорад. аз як тараф инҷо бояд бигӯем ки баъзе аз легионерҳое ки ба тими Истиқлол омаданд чандон дар сатҳи хуб бозӣ накарда истоданд, аз ҷумла ҳамин бозигарони Гурҷи Табор, Нико Хараташвили бо ҳамроҳи Лука Харшиладзе. албатта фикр дорам боз ҳам Истиқлол барои қавитар шудану баргаштан ба сатҳе ки қаблан дошт талош мекунад. ки медонад боз дар умум агар бигирем ҳатто агар рафту бозии якумро ҳам онҳо аз даст диҳанд, боз барои ислоҳи вазъ бозии дуюм дар нимниҳоӣ ҳоло Истиқлолро дар пеш интизор аст. вале барои наҷоти бозии имрӯзам фикр мекунам вақт ҳаст. зеро тавре мебинед ҳоло аз вақти қисми якум беш аз 5 дақиқа, аз нимаи дуюм бошад тамоми 20 дақиқа дар ихтиёри бозигарони Истиқлол аст. ва аз ҳоло бо бозигари панҷум дастаи Истиқлол акнун бозиро давом медиҳад. Айдарбек Улу Абдуҷалил ҳамчун бозигари панҷум ба майдон баромад ба ҷои дарвозабон ва маълум аст ки Александр Забирадзе аз ҳоло ба риск меравад. ҳамин гуна ҳолат чанд дафъа дар рафти бозӣ муқобили дастаи Амонатбонк дар даври 14-уми рақобатҳои Суперлигаи футзали кишвар андаке боиси пайдо шудани мушкилиҳо барои худи Истиқлол шуд, зеро ҳангоми ба қафо баргаштан бозигар сари вақт бо дарвозабон мавқеи худро иваз карда натавонистанд ва ин баъзе ҳолатҳои хатарнокро ба миён овард. зарбаи задаи Айдарбек Улу бошад дар ҳолати қаблӣ тавре дидед аз сӯи Нуриддин Ҷабборов бартараф шуд. Раҳмоналӣ Шарипов тӯб дар ихтиёри ӯ боқӣ мемонад. Амин Насруллозода, Айдарбек Улу Абдуҷалил, Амин Насруллозода, ва Амин Насруллозода ба ҳамдастояш ишора карда истодааст ки фарохтар бозӣ кунанд, кушода шаванд, то ин ки имкони пас додан пайдо шавад. фишори бозигарони дастаи Сорокампанияро бубинед ба чӣ оварда расонид. онҳо барои чанд лаҳзаи тӯбро гирифтанд, аммо баъдан тӯб аз майдон берун шуд. акнун тайм-аут мегирад ба фикрам ин бор сармураббии дастаи Сорокампания. бале, Пайрав Воҳидов тайм-аут гирифт ва дар робита ба тағйироте ки дар ҳайати Истиқлол буд, яъне маълум аст ки аз ин ба баъд тӯли дақиқаҳои баъдӣ ҳам бо бозигари панҷум ҳунарнамоӣ хоҳад кард Истиқлол ва чӣ гуна зиддиён бозӣ кардан лозим аст, ҳоло онро аслан ба бозигарони худ нишон медиҳад Пайрав Воҳидов. баъзе аз бозигарони дигари футзале ки дар бошгоҳҳои дигар ҳунарнамоӣ мекунанд, барои тамошои рақобат дар толор ҳузур доранд. аз ҷумла бозигари тими миллии кишвар Некрузали Маҳмадов ва чанде аз бозигарони дигарро ҳам мову шумо болотар дидем. хонохо он сатҳи бозие ки ин ду даста доранд ва дараҷаи рақобате ки байни онҳо дар солҳои охир ташаккул гирифту бозии имрӯза ки ба нимниҳоӣ рост меояд таваҷҷӯҳи аксариятро ба худ ҷалб кардааст.
Комрон Алиев ӯ зери фишор қарор гирифт ва иштибоҳ кард. Самандар Ризомов, Наказато бисёр зебо мегузарад аз канор ва баъдан партофт, аммо ин ҳолат тавре мебинед бартараф шуд. ҳолати мазкур аз ҷониби дарвозабон Самариддин Шамсов инак бартараф карда мешавад. албатта барои истиқлол ҳам фурсатҳо буданд то ин ки дарвозаи ҳарифро рахна кунад, аммо тавре мо дидем дар яке аз аввалин имкониятҳо Амин Насруллозода комёб нашуд ва баъдан дар ду ҳолати дигар як дафъа Айдарбек Улу Абдуҷалил зарбаро хато зад ва як зарбаи дигар аз сӯи дарвозабони дастаи Соро Компания ҳам бартараф карда шуд. туб аз майдон аз пои бозигари Истиқлол берун шуд. аут ба нафи Соро Компания аст. ва ин муборизаҳо ҳамон тавра мебинед натиҷа надод. чаҳоргонаи омехта дар ҳайати Истиқлол акнун бозӣ дорад. аз ҷумла Амин Насруллозода ки аслан аз гурӯҳи бозигарони чаҳоргонаи аввал дар бозии имрӯза барои Истиқлол нест, дар ин лаҳзаҳо дар майдон аст. Раҳмоналӣ Шарипов ба канор пас дод, вале туба аз майдон берун баромад. Раҷабов тубро ба бозӣ медарорад. Наказато пас ба дарвозабон Нуриддин Ҷабборов, партофти ӯ ба канори чап, аммо хато. дар ин канор аз ҳамдастаҳои ӯ касе набуд. имконияти навбатӣ пайдо шуд, аммо бубинед ки Комрон Алиев ин ҳолатро бартараф мекунад. Дарвоза холӣ буд. бозигарони дастаи Соро Компания ҳам хостанд самаранок аз фурсати ба миён омада истифода баранд, аммо комёб нашуданд. Муҳаммад Раҷабов аут ба нафи Истиқлол аст. умуман дӯстони гиромӣ, агар мо имтиёзҳои ба дастовардаи дастаҳоро дар марҳилаи умумӣ ҳисоб кунем, пас фарқ байни
истиқлоли соро компания чандон зиёд набуд. истиқлол 32 имтиёз ба даст оварду дар зинаи дуюм мавқеъ гирифт. соро компания бо 31 имтиёз дар зинаи сеюм ҷо гирифт. дастаи сипар ки садрнишини ягона буд аз 14 бозӣ дар 13 тоаш ғалаба карду танҳо як мусовӣ дошт. бо 40 имтиёз дар зинаи якуми ҷадвал мавқеъ гирифт. амас аз сабаби оне ки дастаи дуюми беҳтарин буд инҷо тавре мову шумо мебинем хусусан бо истифода аз 5 бозигар ҳунарнамоӣ доштанд ҳайати дастаи истиқлол. зарбаи задаи абдуқаим умаров бошад бартараф шуд ва дар навбати худ ба нуриддин ҷабборов имкони иҷрои зарбаи ростро насратшӯ исмоилов надод. дақиқаи охир ин ҷараён дорад. тӯб аз майдон берун нашудааст. инҷо мубориза идома меёбад. ҳамлаи бозигарони дастаи соро компанияро мебинем. зарбаи задаи самандар ризомов бартараф шуд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд дӯстони гиромӣ ва Комрон Алиев аз дур дарвозаи ҳарифро ба нишон мегирад, аммо бенатиҷа ва мо шумо тавре мебинем дар қисми якуми бозӣ бо бартарии калон дастаи соро компания пешсаф аст. онҳо 3-0 тавонистанд нимаи аввалро ба нафи худ ҷамъбаст кунанд. голҳо дар дақиқаҳои 9, 10 ва 12 ба ҳадаф расонда шуданд. баъд аз чанд лаҳза дӯстони гиромӣ мо бармегардем ва умедвор мешавем ки нимаи дуюмро ҳам ҳамроҳи мо тамошо мекунед.
дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, гузориши мо аз ҷараёни қисми дуюми бозӣ бо иштироки дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Сорокомпанияи Душанбе идома меёбад. Ин бозӣ даври нимниҳоии мусобиқаи Суперлигаи футзали Тоҷикистон дар соли 2025 мелодӣ аст ва мо баъд аз он ки қисми аввалро дидем, бартарии калони якдаста мушоҳида шуд. 3-0 дастаи Сорокомпания дар ҳисоб ба пеш баромад ва акнун хоҳем дид ки нимаи дуюм чӣ гуна ҷараён мегирад. албатта аз таҷриба ва касбияте ки бозигарони Истиқлол доранд, интизор шудан мумкин ки ин тим кӯшишҳо барои камбек карданро анҷом медиҳад, вале аз сӯи дигар оё бозигарони Сорокомпания иҷозат медиҳанд ё на? ин саволҳое аст ки ба онҳо мо маҳз дар рафти нимаи дуюми рақобати имрӯза ҷавоб пайдо хоҳем кард. хуб, инак дӯстони гиромӣ, як бори дигар ҳаятҳои ҳар дастаро барои шумо гуфта мегузарам, махсусан гурӯҳи бозигароне ки дар панҷгонаи аввал дар ҳайати ҳар даста вориди майдон шуданд. шурӯъ мекунем босам аз дастаи Истиқлол. онҳо мизбони рақобати имрӯза ҳастанд. Самариддин Шамсов ҳамчунин инҷо зарбаи бисёр хатарнок буд ва довар тавре ишора мекунад туп ба даст расид. туп ба даст расид дар ҳолати қаблӣ. Баъд аз он ҳуҷум идома ёфт. боз як зарбаи дигарро мо дидем, вале туп ба дасти Комрон Алиев расид. инҷо дар саҳнаи такрорӣ ин чизро хело хуб диданамон мумкин. акнун қарори доварон инҷо лозим аст ки чӣ ҷазо медиҳанд ба Комрон Алиев. тубе ки рост сӯи дарвоза рафта истода буд, ӯ баргардонд онро ва ба фикрам корти зард нишон дода шуд ба Комрон Алиев. иҷозат ҳаст барои иҷрои зарбаи ҷаримавӣ. зарба рост аз сӯи Дилшод Саломов зада шуд, аммо Самариддин Шамсов онро баргардонд. хуб, аз бозигарони дигаре ки дар ҳайати Истиқлол дар майдон ҳастанд, Айдарбек Улу Абдуҷалил рақами 7 ва боз Комрон Алиев рақами 10, рақами 6 Раҳмоналӣ Шарипов ва ҳамчунин рақами 8 Абдуқаюм Умаровро қайд карданамон лозим, аммо пеш аз ӯ Некрузидиев дар майдон буд, рақами 12. хуб, бозигарони дигар албатта ба навбат аз курсии бозигарони эҳтиётӣ вориди майдон ҳам шуда истодаанд. аз ҷумла Амин Насруллозода рақами 66, ҳамчунин Насратшоҳ Исмоилов рақами 5, рақами 77 Нико Хараташвили ва бозигари дигар Абдуқаюм Умаров ки болотар гуфтем. инҷо каме бархурд ба миён омад. як бори дигар ҳолати ҳуҷуми қаблии бозигарони дастаи Сорокомпанияро метавонед бубинед. Дилшод Саломов дар мубориза бо Раҳмоналӣ Шарипов. маълум мешавад ки каме қоидаи бозиро вайрон кардааст. ана дар ҳамин ҷо ба фикрам чунин ҳолат аз сӯи доварон ба қайд гирифта шуд. дар ҳайати дастаи Сорокомпания бошад мо Нуриддин Ҷабборов, Бахтиёр Солиев, Дилшод Саломов, Самандар Ризомов ва ҳамчунин Элайн Делонро дида истодем. сармураббии даста Пайра Воҳидов аст. дар дастаи Истиқлол бошад сармураббӣ Александр Забирадзе аз кишвари Гурҷистон. Бахтиёр Солиев ирсоли тӯб аз сӯи ӯ бисёр ҳам қавӣ буд ва Делон беҳуда ба ҳамдастааш ишора накарда истодааст ки андаке партофти маҳинтари тӯбро ӯ дар ҳамон ҳолат интизор дошт аз Бахтиёр Солиев, аммо чунин нашуд. зарбаи бисёр хатарнок инҷо боз ҳам сӯи дарвозаи Истиқлол ва ҳисоб инак 0-4 мешавад. мову шумо тавре мебинем дар ин лаҳзаҳо. акнун зарбаи навбатии бисёр қавие ки Дилшод Саломов зад боис бар он шуд то ҳисоб 0-4 шавад. ин дуюмин гол аз сӯи
дилшод саломов дар бозии имрӯз аст. ҳоло биёед бубинем ки дарвозабон чӣ гуна дар ин ҳолат Самариддин Шамсов натавонист зарбаро баргардонад. Аз ҷониби дигар зарбаи бисёр маҳкаму қавии Дилшод Саломовро ҳам бояд махсус ёдовар шавем. бозигарони дигари Истиқлол ҳам мавқеъро барои зарбазании рост сӯи дарвоза холӣ гузошта буданд барои Дилшод Саломов. Истиқлол боз ҳам бо бозигари панҷум акнун ҳаракат мекунад дар майдон. Айдарбек Улу Абдуҷалил пироҳани дарвозабонро ба бар карда дар майдон аст ва маҳз зарбаи задаи ҳамин легионери қирғизи дастаи Истиқлолро мо шумо дидем ки натиҷа надод. аз чунин тактика дар ҳафти қисми якумам кор гирифт Александр Забирадзе, аммо комёб нашуд. Амин Насруллозода паси ӯ ба Айдарбек Улу, боз ҳам Амин Насруллозода, Айдарбек Улу Абдуҷалил ҳаракатро давом медиҳад аз канор, пас ба ҳамдастааш буд Абдуқавим Умаров зарба зад, вале ин натиҷа надод. Зарбаи кунҷӣ ишора мекунад довар. Насруллозода боз ҳам тӯбро қабул мекунад аз Комрон Алиев. Айдарбек Улу Абдуҷалил ҳуҷуми дума дорад. На, зарбаи задаи Насратшоҳ Исмоилов натиҷа надод ва дарҳол сӯи дарвозаи холӣ мондаи ҳариф зарба мезанад Нуриддин Ҷабборов, аммо Комрон Алиев сари вақт ба қафо баргашта аз пайи дифои дарвозаи худ буд ва ин ҳолатро ма сарвони дастаи Истиқлол бартараф намуд. шонси навбатӣ барои Истиқлол, инҷо имконият ҳам ҳаст, аммо зарбаи задаи Амин Насруллозода тавре мо мебинем хато меравад. голҳое ки дастаи Сорокампания дар ҳафти қисми якуми бозӣ ба ҳадаф расон ба дақиқаҳои 8, 9 ва 12 рост омад ва тавре мо дидем голҳоро Элайн Делон, ҳамчунин Самандар Изомов ва Дилшод Саломов ба ҳадаф расонданд. Дилшод Саломов акнун боз як голи дигар зад ва ба ин тартиб ягона бозигаре аст ки дар дидори имрӯза то ҳамин лаҳза 2 гол ба ҳадаф расондааст. Абдуқавим Умаров ба қафо пас медиҳад. Амин Насруллозода пас ба Умаров. Комрон Алиев ҳуҷуми дума дорад. Амин Насруллозода ва мо тавре мебинем дар ин ҳолат акнун гарчанде кунҷи наздики дарвозаро ба нишон гирифт Абдуқавим Умаров, ӯ комёб нашуд дар ҳамон лаҳза. ва Нуриддин Ҷабборов ҳам бори дигар ҳангоми иҷрои зарба сӯи дарвозаи ҳариф муваффақ намешавад. шонси навбатӣ барои дастаи Сорокампания, аммо ин ҳолатро Раҳмонали Шарипов бартараф мекунад. Наказато бидуни дарвозабон аст Истиқлол бо дар назар доштане ки бо бозигари панҷум ҳунарнамоӣ дорад, аммо тавре мо мебинем Самариддин Шамсов ҳар лаҳза омода аст барои баромадан ба майдон. фурсат пайдо намешавад инҷо, аммо ҳуҷум давом дорад ва ин вазъиятро бозигарони Истиқлол бартараф карданд. Некрузидиев ӯ натавонист гузариши худро давом диҳад. Дилшод Саломов паси ӯ ва тӯб ба Раҳмонали Шарипов расида аз майдон берун мебарояд. аут ба нафи дастаи Сорокампания аст. инҷо имконияти навбатӣ барои бозигарони дастаи Сорокампания буд, аммо ин ҳолат бартараф шуд.
ва бубинед наказато чӣ гуна хуб ва олӣ бозӣ мекунад дар маркази майдону тӯбро боз ба ихтиёри ҳамдастаҳояш бармегардонад. имсол мо бо иштироки дастаҳои истиқлолу сорокампания шоҳиди бозиҳои зиёд шудем. ғайр аз он финале ки дар ҷоми кишвар буд, ҳамчунин ду даста боз дар суперҷоми кишвар ҳам бо ҳам рақобат намуданд ва дидор дар ниҳояти кор ба нафъи сорокампания ҷамъбаст шуда буд. талошҳои Некрузидиев идома дорад. як зарбаи бозигари Гурҷи Табор дар ҳолати қаблӣ тавре дидед натиҷа надод. тӯб аз майдон берун шуд. бо аз дур инҷо зарбаи бисёр қавиро мо шумо дида истодаем ки ин ҳолат бартараф мешавад. дарҳол дар ҳамин лаҳзаҳое ки Истиқлол бозигари худро иваз мекунад, бозигарони сорокампания саросемавор тӯбро ба бозӣ дароварданд ва зарбаи аввал тавре мо шумо дидем ба сутуни дарвоза расида баргашт. бозие ки бо иштироки ин ду тим дар марҳилаи дуюми чемпионат ҳам қаблан сурат гирифта буд, бо пирӯзии дастаи сорокампания ҷамъбаст шуд. 2-3 дар ҳамон рақобат сорокампания дар хонаи Истиқлол дар баробари ҳарифи худ дар шаҳроварди Душанбе комёбӣ ба даст овард. имконият барои Раҳмоналӣ Шарипов, аммо ӯ зарба задан натавонист сӯи дарвозаи ҳариф. дар мавқеи бисёр хуб буд. партофтам олӣ иҷро шуд аз ҷониби дарвозабон Самариддин Шамсов, аммо имкони зарбазаниро Раҳмоналӣ Шарипов пайдо карда натавонист. хело хуб инҷо ҳуҷумро ба роҳ монд Бахтиёр Солиев, вале баъдан тавре дида мешавад. довар қоида вайронкунии Бахтиёр Солиевро ба эътибор мегирад. бори дигар метавонед бубинед лаҳзаи бархурди бозигаронро. бархурд он қадар зиёд набуд, аммо доварон ба хулосае омаданд ки онҷо қоида вайронкуниро ба ҳисоб гиранд. дарвоза холӣ аст ва боз ҳам рост сӯи дарвозаи ҳариф зарбаро иҷро мекунад Нуриддин Ҷабборов, вале тавре мебинед ин натиҷа надод. чун ин ҳолатҳо кам набуданд бо иштироки Нуриддин Ҷабборов, вале зарбаҳои ӯ нишонрас нестанд. эҳсосоти худро идора кардан ҳам мушкил аст ба бозигарони ҳар даста. дар ин ҳолатҳо бубинед инҷо муборизаи китф ба китф арзёбӣ мешавад аз як тараф, аммо доварон дар робита ба ҳамон ҳолат комилан фикри дигар доштанд.
аз ҷои худ боло мешавад баъд аз афтидан Элейн Делон. агар аввали номи ӯ ҳарфи дигар мешуд, пас албатта номунасаби пурраи яке аз шахсиятҳои машҳур дар олами фарҳанги ҷаҳонӣ мегардид. яъне айнан мисли ҳамон мешуд. ба Амин Насруллозода тавре мебинед корти зард нишон дода шуд аз сӯи довар. туб мегузарад. дар ин лаҳзаҳо интизор набуд Элейн Делон, аммо туб воқеан ҳам аз болои сари бозигари Истиқлол гузашт дар ҳамон лаҳза. Абдуқайюм Умаров. Амин Насруллозода тубро нигоҳ медорад. партофт ба канори рост ва туб аз майдон берун мешавад. Наказато. пас ба қафо. легионерҳои дигари бразилии тими Сорокампания ҳам ҳамин лаҳзаҳо дар майдон ҳастанд. Ҷордансон дос Сантос ва Рейналдо Рейни бо Лукас Наказато. тавре медонед дар як вақту соат дар майдон на зиёда аз 3 легионер мумкин аст дар ҳайати дастаҳо. аз ин рӯ ба пуррагии чаҳоргонаи легионерҳои бразилии дастаи Сорокампания наметавонанд дар якҷоягӣ бозӣ кунанд. Насратшоҳ Исмоилов, Ҳайдарбекулу Абдуҷалил, Амин Насруллозода, боз ҳам худи легионери эронӣ аз ҳайати Истиқлол бо ту. пас медиҳад ба Абдуқайюм Умаров. Умаров бошад зарба намезанад. идомаи талошҳои бозигарони Истиқлолро мебинем. Умаров аз дур зарба зад, вале ин ҳам натиҷа надод. ман бояд бигӯем ки Абдуқайюм Умаров дар иҷрои зарбаҳо маҳорати хуб дорад. тубро бозигарони дастаи Сорокампания бошад зуд ба бозӣ даровардан, аммо натавонистанд ҳамларо давом диҳанд ва ин лаҳзаҳо дигар тавре дида мешавад Нико Харатишвили аз фурсате ки дошт истифода бурда натавонист. мубориза давом дорад байни ду легионер. инҷо рақобати бисёр пуршиддаатро мо дидем. Харатишвили комёб шуд ва идомаи ҳуҷум, аммо Истиқлол дар ин лаҳза низ гол зада наметавонад. зарбаи задаи Абдуқайюм Умаровро тавре мо мебинем Нуриддин Ҷабборов бартараф кард. шонси бисёр хубе буд то ин ки Истиқлол нахустин голи худро ба ҳадаф расонад. Шарипов, Ҳайдарбек Улу Абдуҷалил, идомаи ҳуҷуми бозигарони Истиқлол. хоб тубро нигоҳ медоранд, вале вариантҳои холӣ дар ду канори хатти ҳамла пайдо нашуда истодааст. ва бозигарони Сорокампания ҳам қобилияти арзанда нишон медиҳанд ин лаҳзаҳо. шонси навбатӣ барои зарбазанӣ, вале Ҳайдарбекулу Абдуҷалил дар иҷрои ин зарба тавре мебинед муваффақ нашуд.
боз ҳам бо бозигари панҷум ҳунарнамоии бозигарони Истиқлол идома меёбад ва вақте бозигари панҷум ба майдон баромада истодааст, аз ҷиҳати шумора бартарӣ пайдо мекунанд Истиқлол, вале дар сатҳу сифати ҳуҷуме ки онҳо ташкил карда истоданд ҳамин дигаргунӣ ба чашм намерасад, ки ҳатто як нафар зиёд буданд барои роҳандозии ин ё он таркибборӯиҳои нав ба бозигарони Истиқлол кӯмак карда бошад ва ё ба мавқеҳои гуногун кушода шудану дар ин ё он канор бартарӣ аз нигоҳи шумораи бозигарон пайдо кардан аслан дида намешавад. ва мо шумо ҳолатҳои хатарноке ки то ҳамин лаҳза буд такроран мебинем. дар нимаи дуюм танҳо як гол буд аз сӯи Дилшод Саломов ва дигар фурсатҳое буданд ки хатарнок буданд аз ҳарду ҷониб, аммо мо дигар шоҳиди гол нашудем. Амин Насруллозода идомаи ҳуҷум. Ҳайдарбек Улу ҳам маҷбур мешавад боз ба қафо пасият. Раҳмоналӣ Шарипов, Амин Насруллозода, Комрон Алиев ва зарбаи задаи Раҳмоналӣ Шарипов ҳамон тавре мебинед хато рафт. бояд бигӯем ки баъд аз ҷамъбасти мавсими гузашта дар Суперлигаи футзали кишвар, ки аслан мавсими 2024-25 буд, чун рақобатҳо соли 2024 сар шуда моҳи майи 2025 ҷамъбаст шуд, як гурӯҳ аз бозигарони бисёр хуби тими Истиқлол ҳайати ин тимро тарк карданд. аз ҷумла 3 бозигар аз ҳайати ин даста ба тими Сипар гузаштанд, ки узви дастаи мунтахаби кишварам буданд. ва хонохоҳан ҳамин ивази бозигарон, омадани чеҳраҳои нав ба ин тим таъсири худро ба рафти рақобатҳои ин мавсим ҳам гузошт. ҳуҷуми ҷавоби дастаи Истиқлол фурсати беҳтарин аст, аммо на, дар лаҳзаи қаблӣ тавре дидед Некрӯз Идиев комёб нашуд. пештар аз он бошад, худи бозигарони Соро Компания ҳам як шонси бисёр хуби худро аз даст доданд. хуб бо гузашти вақт, бо омадани сармураббие ки қаблан натиҷаи хубе дошт дар Истиқлол, Александр Забирадзе, Истиқлол кӯшиш мекунад то даъвогари ҷиддӣ баҳри ба даст овардани ҷоизаҳо дар мусобиқоти дохилии кишвар бошад. аммо аз сӯи дигар рақобати пуршиддати Соро Компанияву Сипарро ҳам бояд Истиқлол фаромӯш накунад, ки ин дастаҳо низ қавӣ мешаванд сол ба сол ва муқобилияти ҷиддӣ зидди Истиқлол нишон хоҳанд дод. бисёр хуб аст ки таи солҳои охир рақобатпазирии дастаҳои мо дар Суперлигаи кишварамон афзуда истодааст ва мо на танҳо ҳамин 3 дастаи қавиро мебинем, балки Амонатбонку, Сомон ва дастаи клуби марказии варзиши Артиш низ дар рафти мавсими кунунӣ натиҷаашон хуб буд. ду дастае ки хело заиф бозӣ карданд, Равшан ва Регар буданд ва ин дастаҳо натавонистанд ҳатто дар марҳилаи плейоффи мусобиқа иштирок кунанд. албатта сатҳи онҳо хело ва хело фарқкунанда буд аз дастаҳои дигар. Комрон Алиев тӯбро мегузорад ба Раҳмоналӣ Шарипов. Ҳайдарбек Улу ба Насратшоҳ Исмоилов пас дод. идомаи талошҳои бозигарони Истиқлолро мебинем. аз чап ба рост, аз рост ба марказ, ҳамин гуна хело зиёд тӯбро ба якдигар равон мекунанд, аммо бидуни пешравии муайяне.
Наказато пас дод ба ҳамдасташ. Фурсати бисёр хуб аст барои давом додани ҳамла. Вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд, аммо дер кард. Элан Делон фурсатро аз даст дод. мумкин буд барвақттар пас диҳад ба канори рост ва аз он ҷо ҳамдасташ ҳуҷумро давом дода метавонист. фурсат барои истиқлол, лекин дар ҳамон ҳолат зарба набуд аз сӯи Абдуқаим Умаров. боз ҳам пас ба худи ӯ ва инҷо бубинед дар муборизаҳои зиёд бозигарони истиқлол боз ҳам комёб мешаванд, вале ҳуҷум ба нуқтаи мантиқияш рафта нарасид, зеро Абдуқаим Умаров тӯбро аз даст дод. партофти Наказато бошад, ба ҳамдастааш рафта намерасад. аут ба нафъи Сорокампания аст. бо дар назар дошти оне ки аллакай аз ибтидои моҳи январти миллии футболи кишварамон барои иштирок дар мусобиқаи ҷоми осиё ки дар кишвари Индонезия сурат мегирад бояд омодагӣ бубинад. инҷо мо тавре мебинем зарба бо сар буд, вале каме баландтар. аз ин рӯ ба эҳтимоли зиёд мавсими навбатии рақобатҳо дар суперлигаи футзали кишварамон то охирин рӯзҳои моҳи декабри соли 2025 мелодӣ ҷамъбаст мешавад. бори дигар метавонед бубинед партофти Нуриддин Ҷабборовро ба ҳамдастааш, агар хато накунам, Самандар Ризомов буд. дар ҳолати қаблӣ ирсоли воқеан ҳам ҷолибе. зарбаи бо сар ҳам зарбаи бо сар иҷро кардаи Самандар низ қобили таваҷҷӯҳ буд, аммо каме баландтар. ва ба ин тартиб дӯстони гиромӣ тавре мо болотар ишора кардем. баъд аз ҷамъбасти рақобатҳои даври нимниҳоӣ моро силсилаи бозиҳои финалӣ интизоранд. ба фарқ аз бозиҳо дар плей-офф, дар финал рақобатҳо то се пирӯзии як даста идома меёбад. ва агар мо ба хотир орем мавсими 2 сол пештар аз инро силсилаи бозиҳои финалие ки бо иштироки Истиқлолу Сорокампания гузашта буд бисёр хотирмон буд ва 3-2 дар он Истиқлол бо роҳбарии Александр Забирадзе пирӯзӣ ба даст овард. фикр мекунам яке аз мавсимҳои аз ҳама хотирмонтарин дар таърихи суперлигаи футзали кишвар ҳам ба ҳисоб мерафт мавсими 2024 вақте ҳамин гуна силсилаи ҷолибтарини рақобатҳои финалиро мо бо иштироки Истиқлолу Сорокампания дида будем. акнун ин мавсим дар ҷанба силсилаи рақобатҳои финалӣ чӣ гуна сурат мегирад, аз чанд бозӣ иборат хоҳад буд, ҳоло барои мо маълум нест, вале аз ин ҷуфт як дастае ки кӯшиш мекунад ба финал барояд, аллакай аз бозии якум қадамҳои устувор гузошта истодааст. ин дастаи Сорокампания аст ки то ҳамин лаҳзаҳо дар бозии якум зидди ҳарифи қавии худ дар шаҳроварди Душанбе, дар дербии Душанбе дар баробари Истиқлол 4-0 пешсаф аст. зарбаи қаблӣ ҳам бисёр хатарнок буд, аммо тавре дида шуд. дарвозабон онро бартараф кард. Наказато пас ба Нуриддин Ҷабборов. ирсоли Ҷабборов ба канори чап. Рейналдо Рейни тӯбро аз майдон берун кард ин бозигар. Самариддин Шамсов ва ин ирсол тавре мебинед натиҷа намедиҳад. ҷои ёдоварист ки дар рафти ин мавсим баъзе аз бозигарони асосии Истиқлол ҳам осеб гирифта буданд ва натавонистанд ба пуррагӣ дар ҳамон сатҳе ки қаблан бозӣ мекарданд ҳунар намоӣ кунанд. сухан пеш аз ҳама дар бораи Комрон Алиев меравад ки
баъд аз осеби ҷиддӣ гирифтанаш ӯ як муддати тӯлонӣ ба ҳамон сатҳи қаблии худ баргашта натавонист. шояд аз мавсими нав мо боз ҳам ҳунарнамоии бисёр хуби Комрон Алиевро мебинем. Наказато иртиботро байни бозигарони дастаи ҳариф қатъ кард, баъдан ростсӯи дарвоза зарба зад, аммо Насратшоҳ Исмоилов ин ҳолатро бартараф намуд. дақиқаи охир ин ҷараён дорад. оё Истиқлол ҳадиақал як гол зада метавонад ё на? ин саволи асосӣ аст, зеро Истиқлол дар хонаи худ бозӣ дорад. Айдарбек Улу пас медиҳад ба Амин Насруллозода ва инҷо акнун зарбаи задаи Некрӯз Идиев бартараф шуд. Насруллозода ба канори рост пас дод. инҷо талошҳои навбатии бозигарони Истиқлол боз ҳам самар наовард, вале ниҳоятан ба задани голи шармшикан даст меёбанд бозигарони Истиқлол ва Айдарбек Улу Абдуҷалил ба задани ин гол комёб мешавад. яке аз фаъолтарин бозигарони Истиқлол дар дидори имрӯза буд ва ниҳоятан тавонист ба задани гол муваффақ шавад. бори дигар метавонед бубинед худи бозигарони дастаи Соро компания дар ҷаримагоҳи худ иштибоҳ кардан, дар наздикии ҷаримагоҳи худ дактараш иштибоҳ кардан ва аз ин фурсат Айдарбек Улу Абдуҷалил самаранок истифода бурд. чандон вақти зиёд дӯстони гиромӣ боқӣ намондааст. аллакай дар ҷараёни бозии имрӯза бо он бартарие ки Соро компания дорад маълум буд ки ба пирӯзӣ ноил шудани онҳо эҳтимолияташ зиёдтар ҳам ҳаст. ва тавре дида мешавад танҳо 3 сонияи дигар боқӣ мемонад то анҷоми дидори имрӯза. партофти навбатии тӯб ин вазъиятро Рейналдо Рейни бартараф кард ва бо ҳамин садои ниҳоии хуштаки довар ҳам баланд шуд. анҷоми рақобатро мо шумо шоҳид мешавем дӯстони гиромӣ. бозии имрӯза бо иштироки дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Соро компанияи Душанбе дар даври нимниҳоии мусобиқаи Суперлигаи футзали Тоҷикистон ҷамъбаст шуд. дар бозии якум Соро компания 4-1 пирӯзӣ ба даст овард дар ивази голҳои Элан Делон, Самандар Низомов ва Дилшод Саломов ки 2 дафъа гол зад. бо ҳамин дӯстони гиромӣ мо низ гузориши мустақими худро ҷамъбаст мекунем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.